نه هیچ چیز ذخیره نکردم. برای چی؟ ای کار خدا، این چه خودش خدا میدونه. اردا بریم که مورم نخورده. ذخیره که وقتی که این کسل که اومد دیگه ذخیره هم دیگه چی لازم اخی؟ ҳазориспанд бисёр вай ба ҳамаи дардҳо даво аст. Ба ҳамаи дардҳо даво мебошад ҳазориспанд. Баъд ина вай чи вай сир пиёз бисёртар вай давобахш аст ба инсон. ҳамин касала дур мекунад аз бадани одам. ягон захира надорем, ягон захира кардани ҳам нестем. То вақти ами давлат ҳаст дил мумпирай. То вақти ки ами муҳтарам ҷаноби оли эмомалӣ раҳмон ҳаст, захираи мо амио ҳаст. орди руған сари раша намегира. вай ки омад вай мебарад орди руған мемона, ягон чиз дар кор нестай. мо ҳамун маҳсулоти ҳар рӯз харид мекардем, ҳамуро харид кардистем. хай шукронаи додагӣ худо ҳоли ҳама тинҷаи ободии ватани мо иншолло ба қувватай ҳоли ягон чивай нестай. просто халқ хай намедонам як воҳимаи дар дилшон ғалтида мера дар склатҳо ҷанг ура барои орду равған. акн пешгирии коронавирус гуфтиян амура намедонам барои чӣ гуфтиян. мо ай омадчиди дунё ҳазориспанд дуд мекунем, ҷош бия чой мекунем мехӯрем. акн намедонам охи давош ҳаста нестай. рости гап аввал пеш воима кардан ки орд хеле мо захира кардем, не ки орд нарасид ба мо. чики биринчиёша гирифтему, не ки баъд фаҳмидем ки дурӯғ аст. ин барои бизнеси мон ки чиёшон харидорӣ кунам, то барои ҳамон. ягон хел ҳарос доред худатон? камтар тар ҳаст, барои чӣ ки кӯдакҳо ҳастанд, одамои калонсол бештар фафт мекунам, барои ҳамон тарсонем ки модаромон, бобоимон, бивиомон метонанд ки чӣ шаванд. аз ҳамин сабаб так хеле гӯем ки не. захира чӣ хел гем надорем, ҳам туғри меғалта. мо загардмо кор мекунем, мо захира надорем. чизе ки ҳаст ҳам кор мебурем, ягон тайнун мегирем, мерем хона бо ба пагара дам ғанимат гуфта мегардем. усуниш дасти парвардигор дай таваккалш ба худо. мо хеле надорем рости гап. як вақт овоза кадан мардум 10-12 халтаи ордам гирифт. мо аммо 1 килои ҳам даҷи нагирифтем. ҳазориспанд да бисёр касало истифода мебаранд. як диюм ки ҳамчун дору вазифая да аптеко номи махсус монда фурӯхтесанд. барои ки ҳазориспанд худаш маълум аст ки беҳтарин бале беҳтарин истифода барои истифода бари. ҷумҳурии тоҷикистон метавонад то 2 соли ахир тамоми шаҳрвандони мамлакати азизамонро бо тамоми хӯрока ашё ғизоӣ яъне таъмин намояд. аз ин сабаб мо тамоман яъне бепарво гашта истодаем, зеро боварӣ дорем ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки то мо шаҳрвандони кишвари азизро дастгирӣ мекунанд. ҳазориспанд ин давои 1000 дард мебошад ва ҳамчун як донишҷӯ ба тамоми аҳолии кишвар яъне тавсия медиҳам ки аз ин ҳазориспанд истифода кунанд, зеро ин ба тамоми даъвоҳои 1000 даъво яъне фоидаовар мебошад. боз дар баробари ин чизно гуфтани як навъи дигар вуҷуд дорад ки инам барои пешгирӣ аз ин вируси хатарнок хеле муфид мебошад ба саломати инсон. ман дахира накардам, ҳамин чиз ҳам хел метонам мегирам, хел махсус захира накардам. не дурӯғ нест. коронавирус ки ҳоли роҳи тавбача наёфта накард, маълум нест.